аз Узбекистон ба Тоҷикистон. Вазорати нақлиёти Узбекистон дигар ширкатҳои мусофирбарӣ ҳами ягон мушкилӣ ки набоша озодона ту метавонӣ сафар кунӣ. ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки вориди Федератсияи Русия бишаванд. То ҳамун муҳлат ба охир расидана салом тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. як ахбороти нав ба маълумоти шумо мерасонем, баъдан ба саволҳои шумо ҷавоб мегардонем. дар видео лайк мондана фаромӯш накунед. хоб нафарҳое ки мехоҳанд фаҳмидан ки патенти шумо дар Федератсияи Русия оригинала ё ин ки фалшивӣ, рақамҳои WhatsApp мебурояд, бинависонед, проверкаи патент мекунанд. мавзӯи асосии имрӯзаи мо аз ҷумҳурии Узбекистон ба Тоҷикистон хатсайрҳои нави автобус боз карда мешавад. вазорати нақлиёти Узбекистон эълон кард ки роҳандозии хатсайрҳои нави байналмилалии автобусро дар нақша доранд. ин хатсайрҳо ҳамлу нақли мусофирон байни Узбекистон ва кишварҳои Осиёи марказӣ, инчунин Русия ва Чинро таъмин менамояд. тавре ки хадамоти матбуоти вазорати нақлиёти Узбекистон хабар медиҳад, хатсайрҳо ба Тоҷикистон байни шаҳрҳои Самарқанд, Душанбе ва Бухоро, Душанбе роҳандозӣ мешаванд. яъне ки микроавтобусҳое ки ҳаст мусофиркашонӣ мекунанд аз Узбекистон ба Тоҷикистон. масалан мегирем аз шаҳри Самарқанд ба Душанбе ва аз Бухоро низ ба шаҳри Душанбе ва инчунин боз дар назар мебошад ки хатсайрҳо ба Қазоқистон низ роҳандозӣ гардад. яъне чӣ хеле мо гуфтем, ҷумҳурии Узбекистон тасмим гирифтагие ки аз ҷойҳои номбаркардаи мо ба ҷумҳурии Тоҷикистон хатсайрҳои нав роҳандозӣ бикунад ва ҳамчунин боз тасмим гирифт ки аз Узбекистон ба Қазоқистон хатсайрҳои нав роҳандозӣ шавад, аз Бухоро ба Туркистон, аз Фарғона ба Алмато бо тариқи Тоҷикистон меравад ва Андиҷон Ош, Андиҷон Ҷалолобод ва ба иттилооти манба ин хатсайрҳо робитаи нақлиётро байни давлатҳо ба таври назаррас беҳтар намуда сафарҳоро барои шаҳрвандони кишварҳои минтақа беҳтар менамояд. вазорати нақлиёти Узбекистон дигар ширкатҳои мусофирбарӣ манфиатдор ба ташкили хатсайрҳои байналмилалиро даъват мекунад ки бо пешниҳодҳо ба вазорати нақлиёт муроҷиат намоянд. яъне ки ин микроавтобусҳое ки мусофиркашонӣ мекунанд, чӣ аз Узбекистон ба Қазоқистон бошад ё ки чӣ аз Узбекистон ба ҷумҳурии Тоҷикистон бошад, барои беҳтар гардонидани кори шаҳрвандо мебошад. яъне ки интиқол додани шаҳрвандо аз як ҷо ба ҷои дигар. акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳо ҷавоб мегардонем. гӯш карда ба саволҳои худтон ҷавоб гиред. ягон нафари шумо хоҳем ки границаи Қазоқистон биред, мебиёянд аз дари хонатон мегиранд, ба граница мебаранд, номерошон дар рӯи экран мебурояд. ҳатман айноми мо қадшон гап занед. Ясмина Муродалиевна нависондаи. ака меган аз 26 январ касе патент надорад, картаҳошона қулф мекунанд, ростай? дар ин мавзӯъ ҳозирашда информатсия баромадагӣ нест. агар ки ягон ахбороти нав шид, мо ҳатман ба маълумоти шумо мерасонем. Қурбон нависондаи. салом акаи Сорбон, ма 2 моҳ шидаи Тоҷикистон даем. Бирам метавонам рафта. Патентам срок дора, чеки аплатид накардам. ба ҷо меган то 3 моҳ нашава рафта наметавонӣ. рост боша пешакӣ раҳмат. вақте ки ҳозир аз Россия мебурен шумо ва обратно вориди Россия мешавен, чӣ мигратсиони картаи гости дорен, чӣ работа дорен, ҳами хел гуфтаистиянд ки мисол шумо бояд 3 моҳ пас вориди Россия бошен. имконият боз баъзе вақтҳое ҳастае ки иҷозат метиҳанд дар ҳол медароен. Абдуллаев нависондаи. ассалому алайкум ака. ман 8 сол мешавад нарафтам. штраф надорам. ягонта. дар чорни списка нест номо. чӣ кор бояд кунем? пешакӣ раҳмат ака. дар чорни списка набоша. 8 солта агар ба Тоҷикистон омадагӣ набошӣ ё аз Тоҷикистон ба Россия рафтагӣ набошӣ, ҳами ягон мушкилӣ ки набоша, озодона ту метавонӣ сафар кунӣ, чӣ аз Тоҷикистон ба Россия ё ки чӣ аз Россия ба Тоҷикистон. Голов нависондаи. салом ака. ман 6 моҳ пеш гости рафтам, метавонам ҳозир равам, яъне қонуне ки биромадай. а январ сар мешавам. 6 моҳ пеш ки гости рафтагӣ бошӣ ва биромадагӣ бошӣ, ҳамун муҳлати аввалата ба назар мегиранд, вақтҳои пештара мисол. ҳозир вақте ки аз январ та сафар карданӣ, бале метавонӣ бирай ва бо 3 моҳ ки истоди, агар ки биромадӣ, ин навбат рафтан ба Россия 9 моҳ пас ҳақ дорӣ боз бародар. Ҳусейнов нависондаи. раҳмат акаи Сорбон. ҳар рӯз тамошо мекунам. зиндаву сарбаланд бошӣ бародари азиз. худованд ҳаматона нигаҳбон бошад. як нафари дигар нависондаи. ассалому алайкум ҳамватанони азиз ва сарбозони ватанам. Сорбон Сафаров ҳамеша
бо хабарҳои нек бохабар кунед. Зиндаю сарбаланд бошед, бародарам Сорбон. Худованд ҳамаи мо шуморо ҳифз кунад ҳама вақт ва мо кӯшиш мекунем ки доим мо манфиати худмона бо тариқи ҳамин видео ягон кӯмак карда ба мардум бирасонем. Зинда бошем бародари азиз. Як нафари дигар нависондае ки ассалому алайкум акаи Сорбон. Дар мигратсионкаи ма гости навистагиай. 3 моҳ гузаштай. Ман ҳолиам дар Москваям, 17 солаям. Ман метавонам Тоҷикистон бирам 1 моҳ бестам, абрада бо Москва биём. Илтимос саволи мада ҷавоб гардонед. Пешакӣ раҳмат. Мигратсиони картаи гости баъди 1 моҳ ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки вориди Федератсияи Русия бишавам. Салиев нависондай. Сорбон ассалому алайкум. Ҳамин спискае ки будак. Фамилия ном буброяд. И одам чӣ мешавад? Одаме ки ному фамилияш меброяд, бародари азиз, яъне ки агар короша ҳал накунад, ҳуҷҷатоша дуруст накунад, депортатсияш мекунанд. Баъди ҳамон муҳлате ки додагиянд. Мисол мегирем агар ки 5 феврал буд бо продлит карданд. То ҳамун муҳлат ба охир расидана бояд шумо документотона 100% кунед. Мисол метавонед аз Россия буброен ва обратно вориди Россия бишен. Қонуна хуб риоя кунед. Патент, регистратсия, трудовой договор ҳамаша ҷобаҷо кунед бародар. Як нафари дигар нависондай. Ассалому алайкум акаи Сорбон. Илтимос ҷавоб тен. Айкуҷо фаҳмем ки чанд сол выезд маҳкама. Ин чиза танҳо метавонед дар ҳамон ҷое муроҷиат бикунед ки ҳалномаи суда бировардагиай ва шуморо запрет кардагиай. Ё ки метавонед дар Тоҷикистон бошен, агар шиноснома ва раводид ҷо гуфтанӣ ҳастад дар шуғли аҳолӣ. Ҳамонҷа рафта паспортитона пешниҳод мекунем бародаро. Ҷои дилпур, аниқ ва дақиқай. Тамошобинони азиз ва гиромӣ қадр, навори имрӯзаро ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.